ҷангалҳои тропикии Амазонка яке аз бойтарин экосистемаҳо дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад ва хона барои марговартарин ҷонварони рӯи дунё ба ҳисоб меравад. Ҷонвароне ки ғайр дар ин ҷо дигар дар ягон нуқтаи ҷаҳон во намехӯред. Ҷонвароне ки дар ин ҷо ҳастанд яке аз марговартарин ва яке аз нодиртарин ҳайвонҳо ба ҳисоб мераванд. Ҳар сол туристон дар ин ҷо вақти тамошо кашфҳои навбанав мекунанд. Дар ин видео ҳатто шумо ҷонвареро мебинед ки дар наука яъне дар илм ҳатто онҳоро намешиносанд. Дар ин ҳолат шумо як назар кунед, чӣ гап мешавад бо шумо агар дар ин гуна ҳолати хатарнок рӯбарӯ шавед, ё ин ки чӣ гуна пираниҳо ба одам ҳамла мекунад. Ягон маротиба дида будед, ё ин ки ин махлуқи аҷиберо ки шумо ҳозир дар навор мебинед ки ҳоло олимон натавонистанд ки ӯро номгузорӣ кунанд ва кадом гурӯҳи ҷонвар дар дохилаш кунанд. Ва ин бошад танҳо саршавии видеои имрӯзаи мо мебошад. Шумо дар канали Некатоб қарор доред ва дар навори имрӯзаи мо бошад якчандта навори даҳшатноктарине ки дар ҷангалҳои Амазонка тавриқи туристон ба навор гирифта шудааст пешкаши шумо мегардонем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Як-ду турист дар қайиқ дар дарёи Амазонка дар ҷустуҷӯи приключения гӯем ба забони русӣ дар шаб тамошо мераванд. Албатта шумо ҳам бошед вақте ки шаб дар ҷангал бо қайиқ дар байни дарё шино карда истодаед ба навор мегиред ки ба дигарон нишон диҳед ки чӣ гуна шумо бо дили бурда ҳастед. Инҳо ҳам ҳамин корро карда истода буданд ки ногаҳон мана ин ҳолати даҳшатовар бо онҳо рух дод. чӣ гуна ки дар навор мебинем, ду моҳигир дар қайиқ блоги худ наворгирӣ карда истодаанд ва дар рафти навор шарҳ дода истодаанд ки чӣ гуна бояд моҳидорӣ кард дар байни шаб дар дарёи Амазонка. Онҳо дар аввал мехостанд ки бо ин фонарик ба об равшанӣ кунанд то ҷои беҳтареро барои моҳидорӣ ёбанд ва дар он ҷо истанду моҳидориашонро сар кунанд. Ва ногаҳон ин ҳодисаеро ки шумо дар рӯи экран дида истодаед, яъне моҳиҳо яку якбора ба лодка ҳамла карданро сар карданд. Аниқтараш гӯем, ба равшании фонарики ин мард садҳо моҳӣ аз дохили об баромада ба тарафи ӯ ҳамла мекарданд. Тарс ва дасту по хӯрда шудани моҳидоронро ҳатто мо ба таври максималӣ аз пушти экран тасаввур карда метавонем, яъне ҳис карда метавонем. Ҳатто пас аз якчанд ҳолат онҳо фаромӯш карданд ки ба хотири чӣ онҳо ин ҷо омада буданд ва чӣ кор дар ин ҷо мекунанд. Натиҷаи ҳамлаи моҳиҳои дарранда ба моҳидорон хеле аҷиб аст. Ин ҳодисаро агар аз тарафи хубиаш бинем, бе ягон заҳмати зиёд онҳо моҳии зиёде ба даст оварданд. Агар аз тарафи бадиаш бигирем, қайиқи онҳо албатта ки нуқс бардошт ва якчанд моҳӣ ҳатто тавонистанд ки онҳоро бигазанд. Албатта ин моҳиҳои дарранда буданд. Сама даҳшатовараш дар гази ин моҳиҳо он аст ки онҳо дар дандонҳояшон як намуди заҳрро ба намуди белок доранд ки агар ба хуни инсон дарояд, пӯсти инсонро сурх мекунад, хориш ба вуҷуд меорад ва ҳатто метавонад ки ба тавларза, яъне ҳарорати инсон баланд шавад ва агар ёрии аввалин дараҷаи тиббӣ расонида нашавад, аҳволи инсон метавонад баду бадтар гаштан гирад. видеои даҳшатовари навбатиеро ки ҳозир шумо мебинед, на ҳама метавонад ки рӯяшро нагардонда тамошо кунад ва албатта агар боз шаб бошад. Як мард хост ки дар ҷангалҳои Амазонка, аниқтараш дар дарёи Амазонка бо daстони холӣ бе ягон олоти моҳидорӣ кунад ва он ҳам бошад сарашро ба дохили оби лой. Дар натиҷа албатта шумо чӣ гунае ки аллакай фаҳмидед, як ҳолати бениҳоят бад бо ӯ рух дод. мардеро ки дар ин навор шумо дида истодаед, даст ва сари худро ба дохили оби лой ки ягон чизро дида намешавад дохил мекунад ва бо дастонаш моҳидорӣ мекунад ва ҷангали Амазон ӯро дер ҳазмон накард, сюрпризи худро бо ӯ кард. Албатта ин ҳодисаро мо наметавонем бо конститутсияи YouTube ба шумо ба тозагӣ нишон диҳем. Ба ҳамин хотир размити, яъне заблюрид кунем ки правилияи YouTube да мумкин нестай ва шумо ҳам хелам аз пушти ҳамин пардае ки мо мемонем ба нағзи хуб дида ва фаҳмида метавонед ки дар ин ҷо чӣ гап шуда истодааст. Барои ин қадр бо диққат наворро тамошо кунед. Чӣ тавре ки аллакай шумо фаҳмидед, мор ба рӯи ин марде ки моҳидорӣ мекард ҳамла мекунад ва сахт ӯро мегазад ва заҳри худро аллакай мо боварӣ дорем ки ба ӯ мегузаронад. дар ин ҳолат дӯсташ дасту по хӯрда нашуда моро аз рӯи ӯ меканад ва ба дохили дарёча мепартояд. албатта чӣ гунае ки мо медонем, вақте ки мори заҳрдор ба инсон заҳрашро мегузаронад, ҳамагӣ якчанд дақиқа бас аст ки ӯ аз ҳуш равад ва албатта чӣ гунае ки дар натиҷа мефаҳмем, аз дард ин бечора боша доду фарёд мезанад ва оҳиста оҳиста аз ҳуш рафтан мегирад.
ва дӯсташ бошад ба хотири кӯмак хостан меравад. Натиҷаи оқибати билохира ин видеоро мо намедонем ки ин ҷавонро яъне успед кардан ба беморхона бурдан ё ин ки не. Агар ягонтаи шумо донед ё ин ки тахмин кунед, дар комментария нависед, барои мо хеле ҷолиб аст. Ва навори имрӯзаро давом медиҳем. You sucker! дар видеои навбатӣ агар мо оҳиста карда бо диққат тамошо кунем, мебинем ки як аллигатори калон, аллигатор ин як намуди крокодили калон мебошад. Ба қайиқи ӯ кӯшиш мекунад ки даромада, албатта ба томи яъне наворгирандаи ин видео ҳамла кунад. Аллигатор қариб буд ки бо ҷағи сахташ як қисмати қайиқчаро шикаста ӯро ғарқ кунад ва албатта оқибаташ маълум мешуд чӣ гап буд. You sucker! албатта вақти блогер баландӣ кард ва аллигатор ба ҷои блогер ба қайиқ ҳамла кард. Агар ба ӯ ҳамла мекард, тақдираш дар ҳаминҷо тамом мешуд. Як чиз ногуфта намонад, ин блогер ба хотири крокодил қапидан не, балки ба хотири моҳидорӣ ба дарёи Амазонка, албатта бо ин қайиқчаке ки ӯро муҳофизат кардан наметавонад аз ҳамлаи ин гуна даррандаҳои ваҳшӣ, ба моҳидорӣ мебарояд. Албатта мо умедворем ки ин аввалин ва охирин моҳидориаш дар дарёҳои Амазонка мешавад. Ягон нафари шумо мехостед ки дар ин қайиқчаки хурдакак дар дарёи Амазонка шино карда моҳидорӣ кунед. Албатта ин ихтиёри шумост ва комментария низ дар ихтиёри шумост. Метавонед фикрҳои худро нависед. Ва ман мехоҳам дар ҳаминҷо видеои имрӯзаро тамом кунам, ба хотире ки дар рӯзи бад нашавад. Агар ба шумо писанд омада бошад, дар комментария нависед. Давомша боз фардо иншоалло ба шумо мебарорем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.